суруд ва клипҳои беҳтарин дар канали Гарибон Тюб. Ҷумахон тура то абад дӯст надора, ба қадри ишқи Ҷумахон бирас. Маниша зангат мезанам, вардор накиш телефона, мара девона накӣ, пас назан ту Ҷумахон. Ама чақа азоб кашидам то тураи хит кунам, тура бачаи холане мон ки махш бах кунам. Тура қадима ягон кас нағз надида намебина, ба ҷои гаштани тура фикр накун намебина. Мара ҳам сифо мега ки маниша ёбир дора, бугу ки ҳамаш дуруғай, бугу ки дуруғ дора, ё ки ҳамаша бифаҳмон. Бугу ма арзандат нестам, фақат дуруғ нагӯ, маниш ма ягон сарзада нестам. Биё бас ки сӯзондона да ғами ту овезонам, деҳай мукону субеста аи шаҳр гирезонам. Да гӯши ту нарасида овозои гӯшхарошу, мара насӯзонда ғаму доли пацанаки ёшум. Ба ҳама кора мекам ки як бора ханди ту, ма мешинам шави дароз да интизори занги ту. Ранги ту наёфтама, намо ҷои накофта, да ишқ хела давидам. И дили мара соф кард, ма хато кардам ки тура да и дил ҷо додам. Ту бириди и бозида, ма да бозӣ бой додам. Ранги ту наёфтама, намо ҷои накофта, да ишқ хела давидам. И дили мара соф кард, ма хато кардам ки тура да и дил ҷо додам. Ту бириди и бозида, ма да бозӣ бой додам. Бас ки кораи ҳаромӣ та ваъда мету мегирам, та рӯзи ту да болои тахта бари хидам бинам. Та орзуи ма ту ёхи нахо нафаҳми амира, гуноҳ мекунӣ маниш нагӯ ки айби тақдира. қиссае гӯш кардан хоҳӣ ай ҳаёти мавту, қиссае ки бахшидам дар ҳаёт баҳри ту. И қиссаи мавту не ай маҷнуни сархама, и қиссаи ишқи пок не ай ҳаёти пирғама. Чӣ намерасада ту бугу фароҳам мекунам, нарасидӣ ба қадрам дом ки шикоят мекунам. Барои ҳамин эҳтиёт ки дили мара дар нате, хидм нимкола истода мара дига ғам нате. Биё мо якҷоя монем, ҷудоӣ кори хуб нест, маниша то кая бугум ғами ишқит мара хурдаси ҷангу ҷанҷол мегзара. Барои ки мо оли ёшем, ҷудоиро даф кун ту, биё мо якҷоя бошем. Биё мо якҷоя монем, ҷудоӣ кори хуб нест, маниша то кая бугум ғами ишқит мара хурдаси ҷангу ҷанҷол мегзара. Барои ки мо оли ёшем, ҷудоиро даф кун ту, биё мо якҷоя бошем.